ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, балечкои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, тикток, инстаграм, ҳама каса созен хубен. Имрӯз 20 апрели соли 2025 шумо дар канали Саудо ТВ қарор дорен навори мошинои советскиро тамошо кардем. Бача азиз, 10 дона мошини советский ҳаракат кардем. мошинои тоза арзонша навор кунем, бари шумо пешниҳод бикунем. Бача азиз, фақат навора тоғир тамошо кунен. барои реклама номеро мондем. замин, мошин, хона, чизе боша рӯй кунед. наворҳои баъдина дар ютуб, дар тикток ва инстаграм реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавонем. Бача азиз, ҳамин наворе ки мекунем дар ютуб мепартоем, дар тикток, дар инстаграм ҳамин хел обши мепартоем 14 минутша. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ дӯстон, ҳама каса пабратс ки навор дар лайкора монен, дар канали мо подписатсия кунен, занголаша васия кунен. вақте мо навор кардем смс шумо меро. баъдан ба ҳар кас бовар накунен. мисол ҳаст нафаре ки дар интернет фирӯтон мекуна, ман хонатам мехарам, заминтам, мошинтам мехарам, бовар накунен. сум парто мега, бовар накунен. бача азиз, огоҳ бошен. хулос ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг зада рӯй кунен. иншоалло ба зудӣ бортон дӯстон азиз мерасад. дӯстон мегзарем ба аввалин Nexi Daewoo фурӯшӣ. Daewoo Nexi 2 дар метро Пражский қарор дорад. солаш 2012 солай. ана ҳамин Nexi 2. анаи Nexi барои дастафка мега тапа тайёракай. ина бигиву дастафка да кор кӯ, зиндагита пешбар, хонагида сумарои кӯ. солаш 2012 солои кӯҳна нестай, бо бензини холиай. дар Русия мақсад бензин арзонай. объёмаш 1.5 коробкаш механика. дӯстон азиз, барои маълумоти пурра рақамҳои дастӣ WhatsApp мегзорем, занг занен. мардуми тикток, мардуми инстаграм лайкора монен. мақсад навори аслӣ дар ютуб ай гузашта тамошо кунем. беҳтарин хонаҳо, замину, мошино монем. оиди хона мега ассалому алайкум мардум, бахшиш оиди мошин. мақсад мега мошиним ҳолати беҳтарин дар қарор дорад. документҳо ҳастай. мотор масъала намехӯрад. коробка нормални 149 000 рубли русӣ ки бо арзон мешавад. занг занем бача азиз. мегзарем ба дуюмин Нивай фурӯшӣ. ваз мошинои советский баъри шумо дӯстон азиз. ваз Нива солаш 2000 солай. дӯстон азиз, айни ҳол дар ноҳияи Темурмалик қарор дорад. объём мотор 1.7. Нивара медонем дар куҷоҳо зиёдтар истифода мешавад. бача азиз, мақсад таш баланд, моторошон мақсад кашишон зора. дӯстон азиз, коробкачаш механика, документи солона надора, утилизация надора. моториш 1.7. хадавои мақсад созай. хуб, конкретни харидор бошен, агар марамат занг занен. рафта мошина айпеш бина. Саудо дар пеши мошин. мошин дар ноҳияи Темурмалик. нархи Нива 33 000 сомонӣ. агар аз номи канали мо Саудо ТВ занг занен, бо арзон мекунад. ина кашиши мошин. дӯстон азиз, лайкора абҷахен, дар канал подписатсия кунен. чизе боша рӯй кунен. наворҳои баъдина ютуб, тикток, инстаграм рекламаш мекунем. дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метем. дӯстон мегзарем ба сеюмин Лада Гранди фурӯшӣ. Лада Гранд рӯй кардан ки дар шаҳри Екатеринбург қарор дорад. мордаш хушрӯ. соли бароиш 2014 сола. дӯстон азиз, объёмаш 1.6, коробкаш механика. ҳамин навор чӣ хел шид? навор маъқул шид, нашид? ҳатман нависен.
баъдан дар аму комментария нависен аз куҷо то чанд сомона аз кадом маркаи мошино зиёдтар навор бикунем. шумо фақат дар комментария нависен. худо хоҳад наворҳои баъдина аз рӯи комментҳои шумо навор мекунем. бача азизо, шаҳри Екатеринбург, сӯзи чориш, бензини холӣ, коробкаш механика, Лада Гранд. хуб 151,000 километр пробег. бача азиз, номерои соҳиби мошин, ватсапшон ахираш 7061 320,000 рубл. хуб бо ягон Астраҷи Хешбек Алиша мешава маслиҳат мекунем. мегзарем ба чорумин ВАЗ 21 даи фурӯшӣ. мошини навбатии советский ВАЗ 21 да астае ки соли бароиш 2002 сол. краска тоза, дар ноҳияи Ёвон, нархи зур 12,000 сомонӣ. газ плюс бензин. бардор азиз, объем 1.6, коробкаш механика. мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. пусидагӣ надорад, чашкиёш варид надорад. мотори приора мондагия мега 16 клапана 1.6 16. хадавои ва балоно 80 или 90%. хулас паши нав. харидори аниқ занг зана боз камтар савдо мешава. марамат боз маълумоти пураша аз соҳибмулк дастрас бикунед. бача азиз, лайкҳо рамонед, дар канали мо подписатсия кунед, далчи наворро жакунед. мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ имрӯзамон. ВАЗ 21 99 ҳастае ки солаш 2000 сол. краскаи сиёҳ, мошини чоркунҷа. тамошо кунед. айни ҳол дар душанбе қарор дорад. объем мотор 1.7, коробкаш механика, толка бензини холӣ. мега ки мошинча ҳолати хубда қарор дорад. мотор 1.7 100%, бензини холӣ, ҳуҷҷат утилизатсия надорад. срочна фурӯши 8500 сомонӣ. бача ба суми кисад метавониш бихарӣ. ина агар хоҳӣ ки пиёда нагардӣ 8500 аз номи канали мо занг зан, бо иншоалло арзонат мекунам. бо пашти мошин бепул шид. нигоҳ кунед, чӣ хел арзон кардаан. мошин нахаду дискои фасон даруни мошин. хулас ҳолати беҳтарин да мошин қарор дорад. 8500 сомонӣ. касе мехарад занг зана. бардор азиз, ва мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ имрӯзамон. ВАЗ 21 15 астае ки солаш 2004. дар душанбе, нархи зур, бензини холӣ, объемаш 1.4, коробкаш механика. чӣ тавре ки дар видео мебинед, краска нав, балоно нав гуфта қайд кардиян, утилизатсияам кадагиай. документҳо ҳама 100% мега. 1 солаи полни. хоб солона. моторам 100%, любои ҷо мерава. ғам намета. хулас 6 литр аз худ дора. 1.4 10 километр 6 литр аз худ дора. салонаш камтарак неки кор дора. мега нархи дастрас 25000 сомонӣ. дар 25000 сомонӣ метавонед ҳамин мошина ҳозӣ рафта аз уми канали мо Саудо ТВ бихарем. бардор азиз, мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ имрӯза. 2107 астае ки солаш 2004 сол. шаҳри Ваҳдат, бензини холӣ, объемаш 0.6 литр объем, коробкаш механика. нархи дастрас зур. салом алейкум мардами мошинхар мега. дар ҳолати хуби техникӣ, нахаду. документ утилизатсия нав кадагӣ. объемаш нав. коробкаш хоб 5 задни мост. хоб 100%. балоно где-то 80 или 90%. хоб нархи мошин 16000 сомонай. марамат боз маълумоти пураша ҳамроҳи соҳибмулк занг зада чахчах кунед. 2107 соли 2004 16000 сомонӣ мега. марамат маълумоти пура занг занед. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ имрӯзамон.
21099 ваз аст ки солиш 2004 сол дар Душанбе мордай хушруд тозаҳак ҳамин 99 худшон аз вид гарини хушру метаванд. хай дили ҷигаршона худо медонад мардур азиз. хуб шаҳр Душанбе газ плюс бензин объёмаш 1.6 коробкаш механика номераш зури бадай тамошо кинанда 3555 SS03 утилизация дора айчот снятай хулас инжектора 1.6 инжектор 2024 газ бензин номеракот транзит муомила дора срочна сум дар корай. касоне ки мехара марамат рақамҳои WhatsApp 2211 нархи мошин 17000 сомонӣ мега. касоне ки мехара аз номи канали мо Саудо ТВ салом барасонед мардур азиз. лайкора пабраст ки биҷихен дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. навори пагоҳиан навори хонаҳои Душанбе ҳай хонахар боши тамошо кишеринар. мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ ваз 2114 астае ки солаш 2006 сол аст дӯстон азиз. айни ҳол қарода дар шаҳри Хуҷанд нахаду газ бензин объёмаш 1.6 коробкаш механика ҳолати беҳтарин нахадуда қарор дорад. краска тозаҳай мошинча беҳтарин ҳолат хулас документо тамом шудагӣ. хуб 18000 мегӯянд камбеш бо савдо мекунем. фақат хоҳишай ҳамаи нафарое ки мошинхар ҳастен беҳуда зангмо назанен. Саудо ТВ адресоша фаҳмондак. як бор дига мега 2014 сол бахшиш 2006 сол 2114 шаҳри Хуҷанд 18000 газ бензин 1.6 механика WhatsApp-шон 23 марамат занг занед мардур азиз. касоне ки хонахар ҳастен мақсад навораи пешина ё ки навораи пагоҳинаро тамошо кунед. иншоалло навораи хонаҳои Душанбеай. мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ ваз 2107 астае ки соли бароиш 2008 солай. айни ҳол дар ноҳияи восеъ қарор дорад. бензини холӣ дӯстон азиз объёмаш 1.5 коробкаш механика мошин нахаду мақсад мегирида ҳай мекунӣ. салон тозаҳак ҳолати беҳтарин 8500 сомонӣ. касе мехара ина марамат дошта шава. 2107 мақсад ҳар як навори ки советский мегзорем 3-4 мо 07 мемонем ки любителош беҳар бисёра ва талаботошам хулас бисёртар хоҳиш мекунанд. аммо комментария наҳастан аз кадом маркаи мошино збор навор кунем. кадом маркаи мошин мақсад талабот зиёд ки боша аммо маркара навори баъдина понни опш мемонем. мисол опело боша агар понни опело яки хечбеко мешава ё нексио боша нексио тойото кадом маркара мақсад харидор кардан ҳастен нависем фақат дар комментария навори баъдина опши 14 15 мемонем бардор азиз. мегзарем ба 11-ҳумин мошини фурӯшӣ боз ваз 2107 астае ки соли бароиш 2005 сол дар ноҳияи Файзободай. бензини холӣ объёмаш 1.6 коробкаш механика краскаи сафед дар ҳолати хуби техникӣ нахаду қарор дорад 2005 сол. марамат боз касоне ки ҳамин мошина хоҳиши харидор кардан дорен рақамоша мегзорам ахираш 1224 аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед 16000 сомонӣ. хуб дӯстон ба 11 дона мошин навор тамом шид. навори пешинаро бинед навори хонаҳой навори пагоҳинаро бинед навори хонаҳои Душанбе мешава. хулас тамошо кунен. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунен. номеро барои реклама мегзорем. замин мошин хона квартира чизе боша роӣ кунен. наворҳои баъдина дар YouTube TikTok Instagram реклама мекунем. фурӯшта мегзорем. мақсад адуши дастгирӣ шава. раванд ба ҳамаатон ки тамошо мекунен. зинда бошен то навори баъдина бардор азиз.